салом дӯстон, чанде пеш дар майдони марказии ҷумҳуриявӣ дастҳои то 16 солаи кишварҳои Тоҷикистон, Афғонистон, Эрон, Ӯзбекистон ва Қирғизистон дар чемпионати КАФА иштирок варзиданд. Бачаҳои мо аз мусобиқаи рушди УЕФА баргаштанд ки байни кишварҳои навқадар футболӣ ҷои дуввумро гирифтанд. Дар майдони хонагӣ бозингарони мо натиҷаҳои заиф нишон доданд, аммо гап сари ин намеравад. Диққати моро андешаи як мухлиси футбол аз кишвари ҳамсоя ки намояндаи ҷинси латиф аст ба худ ҷалб намуд. Ин дар шабакаҳои иҷтимоӣ баҳси зиёдро ба вуҷуд овард ва мо ҳам онро пайгирӣ мекунем. Аз шумо мисли ҳар вақта лайк ва дар канал обуна шудан аз мо бошад ҳар рӯз видеои нав баровардан. Акнун дар ягон ҷо куллабонишро баланд монед ки давомаш мошти мегузарад. Дӯстон, паго аввалин финали лигаи конференсия мегузарад ва мебинем кадом даста номи худро дар таърихи ин турнир бо ҳарфҳои зарин менависад. Рома ё ин ки Фейнорд. Тамошои рақобатро бо 1x ҷолибтар кунед. Регистратсияи осон, пур кардани маблағ аз номи гӯшаву канори дунё, вале аз ҳама муҳим бонус то $100 дар аввалин пардохт бо промокоди AMG 0777. Ссилкаи бозӣ дар комментария. Ба ҳама муваффақият. Блогери узбек бозингарон ва Федератсияи футболи Тоҷикистонро бо он гунаҳгор мекунад ки чӣ гуна бозиро бохтанд бо ҳамон ҳисобе ки ба Эрон лозим буд. Дар рақобатҳои охири ин мусобиқа ҳамаи чизро таносуби голҳо ҳал мекард. Агар мунтахаби Эрон дар бозӣ бо футболбозони тоҷик аз 7 гол фарқияти камтар медошт, пас қаҳрамони КАФА мунтахаби 16 солаи Ӯзбекистон мешуданд. Ҳаводори футбол аз кишвари ҳамсояи мо ба он назар аст ки дар Тоҷикистон бозӣ фурӯхта шудааст ва хитоб мекунад ки шумо бо кадом виҷдон ба ин амал даст задед. Сараввал ба ин суол худи намояндаи Федератсияи футболи мамлакат Анвар Мирзоев ибрози андеша кард, аммо ӯ аз номи худ гап зад, на аз номи федератсия. Ман фикри шахсиямро мегӯям, ин духтар ба эҳсосот дода шудааст. Мо дар ин сину сол дар марҳилаи ташкилдиҳии даста қарор дорем ва мо он дастае нестем ки хоҳем бо ҳисоби лозима ғалаба кунем ё бозиро диҳем. Фақат ҳамин соату вақт қуввату тавоноии мо ҳамин аст, яъне мо каме аз қирғизҳо сахттар, бо афғонҳо баробар аз Ӯзбекистони Эрон сустарем. Ҳисоби 7-0 бе ягон маслиҳати пешакӣ шудааст. 2-0 Ӯзбекистон ва 7-0 Эрон. Ин дар ин сину сол дар кадом сатҳ будани ин дастаҳоро нишон медиҳад. Яъне Ӯзбекистон бо мушкилӣ бар мо ғалаба кард. Эрон бошад вобаста аз таносуби тӯбҳо чӣ қадаре дар кор буд, ҳамон қадар зад бе ёрии бачаҳои мо. Ва боз асосаш он аст ки солҳои охир муносибати мо бо ҳамсояамон Ӯзбекистон дар ҳамаи самтҳо, алахусус футбол беҳтаринанд. Бо Эрон баръакс, ман инро гуфта наметавонам. Аз ин хулоса чӣ дар кор Эронро ёрӣ додан ҳеҷ вақт ин кор намешавад. Аслан аз ҷиҳати мантиқи ин гуфтаҳо дуруст аст. Воқеан вақтҳои охири муносибати мо бо Ӯзбекистон дар майдони футбол хеле наздик шуданд ва дар ҳақиқат эрониё аз мо хеле сахтанд ва метавонистанд чандин голи дигар ҳам зананд. Барои онҳо 7 гол дар кор буд ки онҳоро ба ҳадаф расонинданд. Чанде пеш тими ҷавонони Эрон бо ҳамсолони худ аз Тоҷикистон дар бозиҳои интихобии ҷоми Осиё рақобат карда соҳиби рохати мустақим гардид. Дар бозии миёни ҳам имкон буд ки ҳар дуи тим ба марҳилаи ниҳоӣ рохат бигиранд, аммо ҳамзабонони мо қудрати худро нишон доданд ва ба таври мӯътамад пирӯзӣ ба даст оварданд. Баъдан маълум гардид ки рӯи нишондоди корди зард тими мунтахаби Тоҷикистон ҳам ба ҷоми Осиё роҳ дода мешавад. Ливерпул трансфери нахустини худро аллакай эълон кард. Яке аз бозингарони муҳимтарини дастаи Фулхем ки барои ба элитаи футболи Англия баргардонидани ин даста хизмати бузург кард, Фабио Карвалио мебошад ки акнун шарафи Ливерпулро ҳимоя мекунад. Ӯ аз 1 июл футболбози ин даста хоҳад шуд. Карвалио дар мавсими гузаштаи чемпионшип 11 гол зада 7 ассистро ба номаш муҳр зад. Клоп ин бозингарро чандин сол аст ки ба ҳайати Ливерпул ҷалб карда нест. Дар фасли хариду фурӯши зимистона бозингари португалӣ метавонист ба сафи мерсайдиҳо ояд, вале то анҷоми равзанаи трансферӣ ҳамаи ҳуҷҷатҳоро омода карда натавонистанд ва ҳамон маълум шуд ки омадани Карвалио ба Ливерпул танҳо масъалаи вақт аст ки ҳалли худро пайдо мекунад. Карвалио на танҳо аз рӯи бозӣ ба Каутино монанд аст, ӯро бачаи бозингари бразилӣ ном мебаранд. Аз ин трансфер ҳама бурд карданд. Фулхем аз фурӯхтанаш пул ба даст овард. Нархи трансфер 5 миллионро ташкил медиҳад. Баъдан чанд миллиони дигар боз ҳамчун бонус ба хазинаи лондониҳо ворид шуда метавонад. Гузашта аз ин вақте ки дар оянда Ливерпул футболбози португалиро фурӯшад, 20% аз маблағи гузариши ӯ Фулхем мегирад. Шартҳои олӣ барои футболбозе ки тобистон шаҳрномааш ба анҷом мерасид ва ӯ метавонист бе пул ба дастаи хориҷӣ равад. Таваҷҷӯҳи Барса ба ӯ зиёд буд. Ливерпул ҳам аз ин трансфер бохт намекунад. Ҳатто агар ӯ дар Мерсайд мавқеашро пайдо карда натавонад, ӯро арзон ҳам фурӯшанд, он қадар фарқи зиёд аз 5 миллион нахоҳад дошт.
ояндаи Неймар дар дастаи ПСЖ то ҳол номаълум боқӣ мемонад. Футболизи бразилӣ метавонад ба дастаи дигар равад. Гуфта мешавад, ки одамони боло аз худи Қатар баробария дар Париж супориш доданд, ки Неймарро ба фурӯш гузоранд. Тибқи хабарҳо сабаби асосии шартномаи нави Килиан Мбаппе мебошад. Аз рӯи қарордоди нав бозингари фаронсавӣ мисли Шоу асту пули хеле зиёд ба даст хоҳад овард. Неймар ҳам яке аз бозингароне ба ҳисоб меравад, ки маблағи ҳангуф кор мекунад. Аз ин рӯ барои риоя шудани қонуни молиявии УЕФА дастаи ПСЖ метавонад дар андешаи фурӯши бозингари бразилӣ бошад. дар ин баробар ҳамчунин хабарҳо дар бораи баргаштани ӯ ба дастаи Барселона зиёд мешаванд. Хави Рушад ишора кардааст, ки Неймар ба ӯ хеле писанд мебошад. Аз ин рӯ мутахассиси каталонӣ метавонад аз Лапорта хоҳиши баргардонидани Неймарро кунад. қаблан ӯ барои аз сояи Месси баромадан Барселонаро тарк карда, акнун бо сабаби мушкилиҳои ҷо дошта дар Париж метавонад дигарбора ба сафи Каталониё баргашта барои тоҷу тахт даъво кунад. Хосеп Гвардиола дар Англия бо усули худ қаҳрамон шуд. Дар 5 сол 4 маротиба дар Премер Лигаи Англия ба даст овардани чемпионӣ на ба ҳар як кас насиб мешавад. Табиист, ки шайхҳои араби ПСЖ дар орзуи чунин сармураббӣ мебошанд. ӯ метавонад ҳамон нафаре шавад, ки ПСЖро дар Лигаи Чемпионон муваффақ намояд. Сити ва Гвардиола як соли дигар шартномаи ҳамкорӣ доранд ва соли 2023 мутахассиси испанӣ метавонад ба дастаи ПСЖ равад. Айни ҳол гуфта мешавад, ки Почетино ба муддати як соли дигар дар маснади сармураббигии дастаи шаҳри Париж боқӣ мемонад. Гӯё Килиан Мбаппе ӯро дастгирӣ намудааст. Яке аз номзадони дигари асосӣ Зейниддин Зидан ба ҳисоб меравад, вале мушкилии даъвати ӯ иштиҳои баландаш гуфта мешавад. Вале аз омадани Гвардиола ва ПСЖ кадом ҷиҳатҳо метавонанд беҳтар шаванд? Магар ӯ метавонад Неймар, Месси ва Мбапперо маҷбур намояд, ки дар прессинг иштироки фаъол дошта бошанд? Ба ҳеҷ ваҷҳ ин кор шуда наметавонад. Ин як. Дуввумаш он, ки Гвардиола шахсиятҳоро дӯст намедорад. Ягона истисно Месси буд. Се шахсиятро ӯ нозу нӯзашро бардошта наметавонад. Ҷиҳати мусбат он аст, ки ҳар бозингари мехостаи Гвардиоларо барои ӯ роҳбарони ПСЖ харида метавонанд. Аммо новобаста аз ин, чӣ гуна Гвардиола, Месси ва Неймарро дар ҳайати захиравӣ мемонад? Ниви маоши ҷудошударо дар ПСЖ 3 нафар мегиранд. ба ҳамин тамом, воридам, ки ҷодкории ман ба шумо писанд меояд. лайк, комментария ва дар канал обнажданро аз ёд набароред. Бо шумо мисли ҳар вақта Муҳаммад Гайров. Хай бародарон, дар паноҳи Аллоҳ.